ассалому алайкум ба тамоми тамошобинону обуначиёни канали Савдо Официал. Дӯстони азиз, мо ин навбат 8 мошини беҳтаринро баҳри шумо омода намудаем, ки ин лаҳза пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, агар шумо дар канали мо меҳмон бошед, обуна шуда зангулачаро пахш намоед, то ки аз видеоҳои навбати мо бехабар намонед. Дӯстони азиз, агар шумо хона, замин ва ё ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, айни ҳол рақамҳое ки дар рӯи экрани шумо ҳаст, метавонед дар WhatsApp барои мо равон кунед. видеоро то охираш тамошо карда лайкро зер кунед ва фикри худтонро дар комментария бинависед. якмин мошин Opel Astra-G мебошад, ки соли байроишаш 1999. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориаш бензин, кузовиш хачибек, объем моториш 1.6 литр. коробка передачаш механика, нархаш 42000 сомон. харидори амиқ бошад, савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос 908 00 47 70. демин мошин вазн 2114 мебошад, ки соли байроишаш 2010. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориаш бензин, кузовиш хачибек, объем моториш 1.7 литр, инжектор, коробка передачаш механика, нархаш 21000 сомон. алиш карда мешавад бо ба ягон мошини қимматтар. рақамҳо барои тамос 553 33 21 15. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас намоед. сеюмин мошин Opel Astra-G, соли байроишаш 2000. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориаш гази бензин мебошад. кузов хачбек, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика, пробегиш 300 000. нархаш 45000 сомон бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос 501 50 83 83. чормин мошин Opel Calibra. дӯстони азиз, шумо баъз знакаш нигоҳ накунед, чунки мошин переделка кардаги аст. хуб, солиш 94 май. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориаш гази бензин, кузовиш универсал, объем моториш 2 литр, коробка передачаш механика, нархаш 40000 сомон. телефонҳо барои тамос 106 56 61 61. мошин дидараҳай. панҷмин мошин Opel Zafira мебошад, ки соли байроишаш 2006. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориаш бензин, кузовиш универсал, объем моториш 2 литр, коробка передачаш автомат, нархаш 65000 сомон. рақамҳо барои тамос 901 66 06 66. маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас намоед. шашмин мошин Opel Astra-G, соли байроишаш 2003. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нави сӯзишвориаш гази бензин, кузовиш седан, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика. нархаш бошад 50000 сомон. рақамҳо барои тамос 988 67 57 18. ҳафтмин мошин Opel Zafira мебошад, ки соли байроишаш 2010. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нави сӯзишвориаш гази бензин, кузоваш универсал мебошад, объем моториш 1.8 литр, коробка передачаш механика. нархаш бошад 44000 сомон. харидори амиқ бошад, бо савдо карда мешавад. соҳиби шуфта, ки илтимос фақат харидорои амиқ занг бизананд, беҳуда илтимос занг назананд. рақамҳо барои тамос 554 54 50 05.
ҳаштумин мошин яъне ки охирон мошин мо Toyota Camry мебошад ки соли баришаш 2017. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. навъи сӯзишвориаш бензини холӣ, кузови седан, объём мотораш 2.5 литр, коробка передачаш автомат. нархаш бошад 284 000 сомон. рақамҳо барои тамос 909 15 80 80.